ассалому алайкум. Хуш омадед ба канали лоиҳаи муҳоҷирати бехатар ва муқовимат ба савдои одамӣ. мухтасароиди канал. салом, як хабар. дар тоҷикистон хати оҷилӣ оид ба муҳоҷирати бехатар фаъол шуд. агар шумо нияти кор дар хориҷаро доред ва намедонед ба куҷо раведу аз куҷо оғоз кунед, пас ба рақами хати оҷилӣ 900 800 800 занг занед. муҳоҷирати меҳнатӣ ин яке аз намудҳои муҳоҷирати аҳолӣ буда дар ҷаҳони имрӯза муҳоҷирати меҳнатӣ ба яке аз масъалаҳои глобалӣ табдил ёфтааст. бо кор ва бо шуғл таъмин намудани шаҳрвандон яке аз мақсадҳои аслии ҳукумати ҷумҳуриямон ва президенти муҳтарами мо қарор дорад дар мадди назар ҳаст. дар шаҳри бухтар бо иттикори раёсати хадамоти муҳоҷирати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятхатлон дар мавзӯи муҳоҷирати бехатар ва савдои одамон семинари омӯзишӣ ва корҳои фаҳмондадиҳӣ пеш аз сафар доир гардид. намояндаи вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои муҳоҷирати меҳнатӣ баромад намуда қайд дошт ки ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бояд пеш аз ба ягон давлат ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан аввал қонуну қоидаи ҳамон давлат ва фарҳангу оини онро аз худ намояд. бале, шумо хато накардед. дар инҷо хабарҳои асосӣ, маслиҳатҳои муфид ва мусоҳибаҳо бо коршиносон дар соҳаи муҳоҷират хоҳанд буд. дар инҷо шумо посух мегиред ки ба кадом мамлакатҳо бехатар ва бородақонунӣ барои кор сафар кардан мумкин аст. ба ғайр аз ин шумо метавонед моро дар сомонаи расмии хати оҷилӣ hotline.zerkala.tg, шабакаҳои иҷтимоии Facebook ва Instagram пайгирӣ намоед. ё ин ки бо WhatsApp гурӯҳи мо ҳамроҳ шуда саволи худро пешниҳод намоед. ба канали мо обуна шавед то аз навбониҳо бехабар намонед. хати оҷилӣ машваратчии бо эътимоди шумост.